Ассалому алейкум бар ҳама касе ки тамошо мекунад ин видеора. Мо дар аэропорти Жуковский дар кассаи Урал озма мепурсам чанд хашидаи билетои Москва-Душанбе, Москва-Клоп и Москва-Худжан. Самая нормальная цена. Здравствуйте, можно спросить, а сколько стоит стоимость билета Москва-Душанбе, Москва-Худжан и Москва-Куляк? Москва-Куляк завтра 26 500. In case of violation of consumer rights of passengers, you can contact the Moscow also public prosecutor, Division of Execution of Auto-Air, Water Transport, phone 17 645. 459 90 38. Худжан 10 числа 32 444 рубля. Спасибо вам огромное. Вас просто добавить кардаган нау авиакомпания. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед, боварӣ мекунед, билет мехаред. ҳаматон дар ҳурмат дар аэропорти Жуковский қарор дорем. Хостем ки бародарое ки имрӯз ай Москва Душанбе парвоз доранд пурсем ки билетҳоро чанди хардаган ва нарх навора маълумот диҳем ва чӣ хабарҳои нав дар парвозҳо рейсҳои нав давид кардаган шуморо бохабар гардонем. Аввал ай бародарон мепурсем. Салому алейкум акаҷон. Салому алейкум. Хуби танҷи ака? Машаллаҳ. Билета чанд харди ака? 11800 харида будам. 11800. Чанд ха пеш акаҷон? Ака хато накунам, як моҳ пеш навед. Як моҳ пеш акаҷон прямои рейс Душанбе тест наспурдӣ? Не, наспурдӣ. Багаж чанд ха буд ака? 23 кило багаж, 6 кило ба фикрам рушной. Бале, бале акаҷон. Барои мардуми муҳоҷир, барои мардуми тоҷик чӣ меги ака? Чӣ бугум? Зинда бошанд? Зинда бошанд. Дар паноҳи Аллоҳ бошанд? Видеомона тамошо мекардӣ ака? Конечно, тамошо мекардам. Лайк намудӣ ё камхони гузашта мера? Лайк, конечно. Гап нест акаҷонум. Ва проверка чӣ буд? Проверка, ну, як мепурсиданд ака? Не, агар напурсиданд? Не, напурсиданд ҳеҷ кас. Бале, бале, беташвиш акаҷонум. ва соати 8 саат мешавад регистратсиятон. О, 8. Гап нест. Ҳеҷ намеги акаҷон нафаре ки тамошо доранд? Лайк бизанен бачо, лайк. Ми дастгирӣ кунам беҳтарин мешавад. Конечно. Бале акаҷон. Боше бо хайо бародарам мепурсам, ҳамҷо демоз мебинем акаҷон. Гап нест. Боше ака. Ассалому алейкум бародар. Ва алейкум ассалом ака. Хуби танҷи акаҷон? Шукрона Аллоҳ акаҷон. Жуковский Душанбе. ака. Чанд сум харди билета? 20800. Чанд қа пеш ака? Рӯзи ҳафтум. Дастрочнида? Дастрочнида қиматтар гирифтӣ ва тамошо мекардӣ ака? Акаҷон. Дастгирӣ мекардӣ? Мекунем. Ё ки комментарияда ҳарчи менавистӣ? Не, мекунем ака. Гап нест. Мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷикда чӣ мегӣ? Мардуми тоҷикда мегӯм ки ака гуфтаин дорум ки ҳамин радноёда гашта нараван, лайк монам. Ҳамин я лайка буҷиқ бигзар буза. Акаҷон. Ва чӣ гуфтанӣ будам? Проверка чӣ буд ака? Проверка мешава ака. Рейсҳо адмен кардаган меганам хали гап хабара чӣ хела? Не ака, соза. Ҳамаш парвоз кардастия бе ташвиш ҳадаҳан нашавӣ. Лекин ҳадаҳан нашавам билет қимат мешавад. Бале акаҷонум. Қайб бошанд ҳамашон. Бо яккара мепурсем. Ассалому алейкум бародар. Алейкум. Киҷо парвоз дорӣ акаҷон? Шанбе. Чанд қа харди билета? Ман хела пеш харида будам 7100 сум. 7100 рубл хела пеш. мақсад ки ай ҳозира ба моҳи апрела бигиран арзонтар мегиранд. ва чӣ меги мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷикда? Мардуми тоҷикда чӣ гуфтанд? Коро ҳамада омад. Дунёро тинҷишавда. Конечно. Фақат дахоти пабош. Бале, акаҷон худмона тамошо мекардӣ? Ман тамошо мекардам. Комментария менавистӣ? Не, комментария наменависам, любой видеода лайк аста. Гап нест акаҷонум. ва ҳама одамое ки бовар мекунанд, билет мегиранд, ай ҳамашон миннат дорум. ва ин видео ки қатъи хоҳар бироварда будем тамошо карда буди акаҷон? Ягон хатогиш буда ка? Бисёриё хабе менавистанд акаҷон. Барои ман не. барое ки бисёриёш менавистанд, мақсад камтарак ҳамдигарфаҳмӣ боша. Ман фикр мекунам ки беҳтарин аст. ва биё ку салому алейкум. Эхати қадимониё. Чӣ пурсидани будам? Билетора мегӣ?
Assalomu da. Assalomu alaykum. Purs. Bugün. Moskva Dushanbe az 17000 ta 25000 است. Moskva Moskva az 13500 تا 20000 است. Moskva Xujan az 15500 تا 30000 است. Moskva Boxtar 18000 تا 20000 است. چی میگی مردم توجیک؟ والله گمونم بلش کنم. با چون میگم ای بوچی زراوه. هم خدا. اونجا میکشه خرج کنه. پرویز جون خطا دستگیری که تمام گاب نسته. این ویدیو را تو میبینی آنی. گاب. چه دستگیری کنم مورانیا؟ نه او اکو مقصدی که او خودش میفهمه. گاب نسته کجانم؟ کارگو سنترا خفنه. باشه ما تو خبو معلومات میتین. باشه. گاب نسته که. یک بار السلام علیکم و خواستم که پورا معلوماتیم که او ویدیوم را دیده بودین مقصد بلیتوی ای مسکوا کلوب تو 71000 بد رئیسش و خوشخبر همه کی سر بوشیم اویاکاس همون نرخ نو روی کرد رئیسوی نو مونا ژوکوفسکی کلوب ژوکوفسکی دوشنبه ژوکوفسکی خوجان که سر اسپید کردیم تا 20 نفره بگم 11 12 13000 گرفتیم و حاضر قیمت دیگه چقدر کلمه خواروز نرخ را گفت همون نرخ دیگه و در علاقه باشه نمره تخمین کنه حرکت میکنیم که بلیتو ارزان بیاویم توش تو برای که به گرانس پرسکات کردن میگن وریانت نستایلو چه تاجیکستان بریم بیاین و خوبتر میگذاره که 45 50000 حاضر نگرفته استیم بسیار ریزش از منشی دستیان موندگیو هنوز یا الله باشه همتون